дугонаҷон, як хабари хуш дорам. ҷойи кор ёфтам дар Русия. $500 дар як моҳ маош. ҷойи хоб бошад бепул, хӯроки бепул. биё як ҷоя меравем. дугонаҷонам, $500 ман дар хона нишаста меёбам. чӣ хел? ман дар Фаберлик кор мекунам ва аз назди фарзандонам дур намеравам. ҳамаи таҷҳизоти хонамро аз ҳисоби даромади Фаберлик харидам. ин хел бошад дугонаҷон, ман ҳам Русия намеравам ва ҳамроҳатон кор мекунам. Фаберлик бароварандаи ҳамаи орзуҳои шумо. салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз дар рӯзори корбонем 12 дарвоза дуюм рият. инҷода як бизнесмен занак аста борои нав меёра, ҳамаш бори Ӯзбекистон аст. Ӯзбекистон тозаш балшимерка дорам. ҳама инамиё наршон дона, нархи дона 150 сомон. ай размер чанд то чанд апа? то ай чанд? ай 46 то 60 будаста. ина марамат бинед, ина новинкора. хай медонед ки бозор конкуренсия бисёр аст. ҳар рӯз чӣ нав дора, моделҳои нав мешава. бо формашона дига хел мекунанд, намудошона дига хел мекунанд. иш бо парпарак дошта. пас сон обчики материалшон доинга, доинги, куртои доинги. наршон 150 сомон. бо касе ки оптор мегира метавонад ки арзон кунад бигирад. инеш бо тигриш будааст. марҳамат бибинед. инҷода бо чанд намуд тигр дорад. ина марҳамат омада харидорӣ кунед. и доинга хай шумо медонед ки чӣ хел материали зурай. иҷа зуриш чие ки то 60 пуша метавонед ки омада харидорӣ кунед. касе ки омада наметавона, мисол ай Россия боша, ай кадом региони Россия боша, мо доставка дорем. шумо метавонед ки занг бизанед, мо доставкатон мекунем. 100% гарантияш қатъӣ чистон дастонда мерасад. ана ё ҳастанд, ёра абая меган ё ки я платья, на уям платья меган апа. платья, и платьёт то размер чанда? то 56 то 52. ё акё молодёжка будастан. марҳамат бибинед. иҷа нархи и точкаш аптовия не хай дона касе ки чикна меша. ина марҳамат доингаш бибинед. доингошон беҳад доинг хуба. ина иҷада бо ина маркашам будаста. ина и тараф ҳамаш ина ё ига камчи нишон додам 150 сомона. ай турқати бо иҷа ороишотиш турӣ кардагия. марҳамат доинга бинед ки чӣ хел доинги. доинг қавси мулоим мешавад. ина хай савсшам дора. то размери 60 ана. то размери 60 доранд. ай платьёе ки барои духтаракон то размери 52 доранд. ана ишам зур. ай меёмам баъд агар заказ шава, на ана иш нағз будааст. гулошам серанг, серанги зур, серанги нағз будааст. обшики нави касе ки метавонед ки омада метавонед харидорӣ кунед. як бор дига мегӯям, касе омада наметавонад занг мезана. мо доставка дорем тамоми ҷо. бо видеоҳои моро тамошо кунед. бо мо наворо аями бозор мегирем. анамушам камтар нишон бидед, камтарак пеш. анамра биё, пеш биёр намиҷа монаш. анамишам зур будааст. духтаракҳои ки мехоҳем анақаи киртора бигирем. марҳамат занг бизанед, мо доставка дорем. анамишам зура. анамира бигирем ки тамом мешавад. ина дисекасам ҳамира интересава дора. гулош рӯшани зурам. гулош беҳад рӯшани зур. ҳамиҷам ҳаста. инами чизое ки инаи сафед шо кадоме ки сафеда ҳавас дора. анамишам нағза. обшики каси метавонад тезтар бия бихара. ози пака ҳастай ҳамин чизо.